Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Oydi терактеки дар шаҳри Москва дар Крокус Сити баргузор гардид. Ай ҷониби иқа соф сагбачаи ҳаромзод. Чӣ гуфтанем? Вой ба ҳолтон. Находа ҳамин моҳи муборак чунин ваҳшиёна рафтор кунена. Ягон ҷош мусулмонӣ нест. Шуморе сагбачаҳо ба хотири Аллоҳ не, балки ба хотири устухон якдигар меканен мехӯрен. Инеми шумоен кофар хоҳари очаи шумо мурае. Ай пушти шумо ғарибсағирои фақири камбағали туғрира гандаи бад аз ов метан. 99% республика ай пушти инаму сағиронуну намакхӯр достан. Ай пушти инеми шуморе лаънатиҳо миллати тоҷик ба яҳуди сабил монда мубаддал гардид. Ҳаму обрӯе ки надоштем ҳамура майдаст доде. Ё Аллоҳ, кай мо ба ақл мешида бошем а? Ай бизиш халос мехӯрӣ ки да сагбачаҳош меғалтӣ. Плиз монен қарор бигардем. ҳадди ақал да ҳамин моҳи рамазоне чӣ кори кардагитон буд? наъузу биллаҳ. Мушрики кори шуморо намекуна. Рӯтон лағча.